Ну, ман репер нестам. Трепер нести, ты короли репи. Ама салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Як чизи хеле ҳам ҷолиб ба ма мушоҳида кардагем, чи санъаткору блогер дигар шахсое ки дар байни мардум ҳастанд ё ин ки аудитория доранд, яъне ки публични шахсҳо ҳастанд, вақте ба ягон кас ҷавоб метиҳанд ки агар ки ӯ нисбатшон ягон сухани бад гуфта боша, кам ҳолатҳое мешавад ки ягон кас нисбат сухани хуб гуфта бошаву бубурой дар одам ягон чӣ бугӯй дар ответ. Ҳамин кор аҳамият дагин шумо? Да, конечно. Хеле ҳам ҷолибае, намедонам ба чӣ хотири ҳастае ки чизи хуб, сухани хуб ё ин ки ягон рафтори хуб, вообще дар умум кори хуб дар назари одамо наметова, кори бад метова. Да, конечно. Яъне ки ман чӣ гуфтанем дар ин бора? Шон МС Шаҳбоз Шарипов як интервю кардагиай дар як канали нав ки ӯ канал навкушода шудагиай, он қадар просмотри калон надора, лекин тамошобинои ман аллакай ин интервюро дидану Замони исми Шон МС рақами 1 буд. дар ма порчаҳош рой кардагиан, дар ҳатто дар гурӯҳи телеграми ман рой кардагиан. Бардору гурӯҳи телеграми ссилкаи вообще телеграм канал дар якум комментарий ҳамин видео закрепить шудагиай. 16 репи Шон МС ман хиёл мекунам ки Эсем Шарипов аст. Ма пакашто дар группа нисбати интервюи чӣ нагуфтам, лекин дар ма рой кардан ки братан ку ягон фикр табугуд чӣ гуфтани, мисол акай Шаҳбозам хе гапо гуфтагиай нисбати масад. В общем ҳозир мо гап мезанем дар ин видео ки чие. Ман медонам ки шумо бисёротон надидаен. Касе ки дар телеграм боша агар дидай, дар ӯ интервюро оригиналша худша дар ин момент дар вақти сиёмка ҳамин видео 1900 просмотр дорам, қай ба фикрам. В общем вақте ки мара пурсидан ки ине хеле гуфта акай Шаҳбоз чӣ мегӯй, хе мардум да интересне. Ман фикр кардам, чем я одама даличкаш ҷавоб метӣ, бо як кас дига бо мепурсам, всё равно бо як кас дигара бо ҷавоб дан накора. Хостам ки дар группа як кружок кунам, гуфтам бе як бора дар телеграм канал як кружок кунам. Бо хайстом гуфтам бе як та шортс мекунам мақсад ютуб да бо созтар мешавад. Хайстом фикр кардам, гуфтам а чӣ ба ки я барнома не? Да, конечно. Я просто я барнома мекунем, ҳам дар бораи ин гап мезанем, ҳам дар бораи як чанд сухани дига дар бораи худи Шаҳбоз Шарипов ё ин ки Шон МС чӣ хеле ки хубтар мешиносен шумо ба ин ном. Алло. албатта бардор пеш аз барномаро сар кардан ширкатеро ки ман мехоҳам дар шумо тавсия батам, ин ширката худи Шон МС ҳам тавсия метаҳад, яъне ки маънои ӯро дорад ки хеле ҳам бабоварияи парвоз авиа. Метавонед шумо граница бигзарем барои ҳуҷҷатотона тахт кардан ба тавассути мошини майда ва самолёт ва ҳамчунин билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи хеле ҳам дастрас. Парвоз авиа. بگیرین قبولم کنین LGBT کون بلیس میگ ва як имконияти хеле ҳам зури дига дорем ки фитобочка, ҳиҷома, массаж бепул кунен. А что, так можно было, что ли? Да, конечно. Чӣ гуна ин корро карда метавонед? маълумоти бештар бо рақамҳои дар болои видео, ҳамчунин иё доранд лавозимотҳои динӣ ва доруҳои гиёҳӣ. Бидроен хубтар маълумотша бо аз худшон гирен. Алло. яъне ки бардор дар ин интервюе ки ҳоло мо тамошо мекунем як чанд фрагментша ки дар мақсад дар темаи блогеро рабт дора, дар ин ҷаи бародар дар бораи сарояндаҳо ҳам гап задагиай. Як сарояндаи беҳтарин аз нигоҳи Шон Садриддин Наҷмиддин. дар бораи ҳаҷвнигоро ҳам гап задагиай. гурӯҳи ҳаҷвӣ дар Тоҷикистон аз нигоҳи шумо бисёр моментҳои ҷолибам дора. ин мақсад худи интервю 33 минутай, 33 минут 25 секунде ки мо ҳамун фрагментша ки дар бораи блогеро гап задагиай ва дархости худи бародаро ки ман чӣ фикр дорам. имрӯз назари мардум зиёд ба блогерон шудааст. се блогери беҳтарин ки шумо пастяни ва я гӯш мекунед, уважат Эсем мекунед. Шарипов дар ҷои аввал места. хейна бардорое ки ман мара аддел напурсидем, фикри ман обши дар ҳама мегум я бора шумо бинин. но дархости асосӣ ба хотири шумо. нагин ки рад карда ҷавоб надода, то ҳозир ман ҷавоб даги нестам эсмисотонда. хафа нашин. ва албатта пеш аз ҳама як ҷон ташаккур бародар Шаҳбоз Шарипов, Шон МС. расшифровкаро ш он Шаҳбоз ороиштиҳандаи нутқ. чунин одам нисбат вақте ки ин намуд гап мезана, ин худаш як фахрае барои он хотире ки шахсият ҳам рол мебозад ки ки нисбати чунин гуфтеста. барои ман Шон МС ҳар як одам дар як касбу соҳаи худаш зурай, лекин ин одам дар соҳае ки буд ном мондагие действительно легенда шитеге бигем дар соҳаи реп. бале худаш дар ҳами давоми интервюш мегӯяд ки ман репер нестам. ҳо Шаҳбоз Шарипов, Шон МС, ту репер нести, ту короли репи. ира ту қабул дори надори, тура мухлисат қабул дора ҳама хел. короли репаи барои хотире ки ин одам история мондагия дар давомаш гап мезанем бо. лекин дар инҷа чиша гуфтанем? дар ҳамин ҷа як кори зура қайд карда ки тарафи баранда гуфт ки ту блогер медони мардум то блогер қати вайнер ба фикр репутат ки та ҳамаша блогер мегӯй, лекин блогер ман хиёл мекунам ки Эсем Шарипов ай. Тамом. ду нафар дига
надорем блогер дига. Админ, задумала меня, мне нужен шоколад. Я хочу шоколад. дигаро чӣ? Дигаро блогер нестан. Админ, задумала меня, мне нужен шоколад. Я хочу шоколад. действительно ҳам хеле аст бардоро имрӯза мутаассифона ҳар як шахсе ки дар ютуб, инстаграм, тикток мақсад любой социалин сето канал дора ура блогер ҳисоб мекунанд тамошобинам ва худи он шахсам худша блогер ҳисоб мекунам. лекин мутаассифона хеле нест бардоро. Площадкаҳои имрӯзаи мо дар социалин сето ин як инструмент астае ки одам мехоҳад маҳорати худша ё ин ки шармандагии худша ба мардум ҳабиб неъмату атату чанд сувор шуда хеле душмон мекунӣ беномуси даюс била пешкаш кунад пан кунад. Мисол мегирем дар пешаи социалин сето буд телевидение яъне ки замбаяшик барои даруҷа роҳ ёфтан хеле ҳам душвор буд. лекин буданд одамое ки мисол аз ҷиҳати санъаткоро, ҳаҷмнигоро, мисол актёро, хабарнигоро роҳ доштанд дар уҷа. Обычни одаме ки мехост як маҳорати худша ягон чизи худша нишон бития просто дар хона шишта чхеле ки имрӯз камера мемона як хонара студия мекуна камера мемона барномаи худша пеш мебара. بگیرین قبول میکنین LGBT телевидение чунин имконията ба шахс намета. Социалин сето метиянд. мара барои кумтегим дар тоҷикистон раҳм наметан. Но ҳар як одаме ки дар телевидение медироя як должност як вазифа надора ку касе ки медора мисол дар телевидение дар омадагӣ як хабарнигор як актёр як чӣ дига дар социалин сето ҳам хеле ҳар як одаме ки дар интернет ворид мешава вай ҳамаю блогер нест. ҳаст санъаткор, ҳаст ҳаҷмнигор, ҳаст вайнер, яъне ки вайнер худи ҳам ҳаҷмнигорое ки дар муосири мо мақсад шидагиян ҳам мақсадшон ҳаҷм кардан ҳастай баъд блогер гӯш мекунем далши. Лекин блогер ман хиёл мекунам ки Эсем Шарипов тамом. 2 нафар дигар. Надорем блогер дига. Дигаро чӣ? Дигаро блогер нестан. ва маладес ма бародаро шонем се хати мо барнома дорем кардагием барнома дар ҳаёт дар кадом кор пушаймони сахте пушаймони сахт фикр мекунам ай рэпер шиданам баро ки чӣ коре ки ҳаёт да мара пушаймонӣ метад дар дуруни рэпай вот допустим рай ҳаром музика кайф спиртной алкогол хорошо та ай кор пушаймони ба ҷои алтернативаш ба фикри ту чӣ мешуд агар рэпер намешуди бояд чӣ мекардӣ дахлоз визашави гарани осона чӣ бояд кард оз метоне ки нами ягон хе бубофе ҳавоӣ бихоҳем ма микрофона тарафт мекунем ин ҳолате ки дар немиҷа қарор дорем мо чикор бия ма чӣ гуфтанем агар ки адним словам бупурсам масалан ма бигем ки ҳами як калима хати агар ки шонем сира ма муаррифӣ кунам чӣ хел муаррифӣ мекунам ки фарқ надорад ки ин одам ба намуди зоҳирӣ хароба мисли мавори ё ки ягон чиз дига ин одам ба ғайрата вот всё ин одам ба ғайрата яъне ки ғайрати дар дига коро дар дига чизо ҳам мушоҳида мешаванд шумо худтон медонед 100% ҷои қайд кардани ма дар кор нестай ва боз дар як чиз дига дар инҷа ки открито мехезам мега ки мо надорем дига блогеро бародаро действительно гарчанде ки ин гап ҳақ боша всё равно ҷасурият дар кора яъне ки ғайрат дар кора ки гапа бихезӣ открито бугӯй открито гуфтанаш ина фикр кунед шумо имрӯз чандта канала дар тоҷикистона чандта каналае ки ва ё почти 90% худша блогер ҳисоб мекунанд ки шонем си мехезад дар байни аудитория мега ки беғарз Эсем Шарипов мо дига блогер надорем Ман хиёл мекунам ки Эсем Шарипов тамом. 2 нафар дигар. Надорем блогер дига. ира ебача ғайрат дар кора действительно ира қоил шидан дар кора бародаро инамиш ма респектоватш мекунам аз ҳамин тараф ва тарафи оз дигараш ки бо дар бораи мисол ҳақ хондану ҳақ гуфтанаш гап рава ягон кас савол бита ки чӣ ба аю тарафаш не бародаро ҳамаш дар ҳамин як калима ҷо мешава яъне ки ҳақ гуфтанам ғайрата нишон метиҳад Дигаро чӣ? Дигаро блогер нестан. Ё аз миёни вайнеро гирем хай. Общий агар чизоеро ки общий нами касе ки ғайри рэп бо кор мекунад блогер бугӯй. вале бардидин бародарам ҷоша хеле ҳам хуб қайд карда ки агар ки те дар умум аз каналое ки вуҷуд дошта гуфт бугӯй тогда ҳо баъд интихоб карда ки одамоеро ки уже аллакай интихоб кард ин одамо канал доранд машҳур ҳастанд но ино блогер ҳисоб намешаванд як тавсия дар ҳаминҷа аз темаам берун баромад худи ҳамин бародаре ки каналдори ҳамин барнома дар канали худи шидагия намедонам ак тавсия дар кор боша набоша барои барномата бозам чӣ хел бугум бой кардан бозам ҷолиб кардан вақте ки як премер меёрумта мисол мегирем дар ҳамин интервю ма тамошо кардам вақте ки акай Шаҳбоз ягон шахса номша мегира ҳамон шахс аста суратша бурор дар экран
як кружоқати бурур агар поли ҳам набурур ё ки як тарафи экран бурур мақсад ҳами хел як ҳаракати дополнительный мешавад дар монтаж бале ки действительно монтажёро шуморо намефорам бисёр барои хотире ки осона кам хел монибрай но барнома ҷолиб мешавад ва ҳам маълумоташ бештар мешавад. Мисол одаме рашон мисли дар ҳамин интервю як репероеро ном гирифтае ки ман намедонам ё кия агар ки суратшо намемонди ман намедонистам барое ки надони суратшо намедони но як мумкина хеле майра дагибун дар фалон ҷо мақсад информация бозам мешавад ва ҳамчунин интервю сабаб мешавад ки бале бо як одамеро ки ӯ қадар популяр набошад бо популяр намешавад хаям мегӯям ки дастгири якдигаре мешавад ва як чиз дигараш вақте ки ҳаминҷо дар Ака Шабоз мисол овардестай ягон порчаҳои саҳнаҳои вайнои ҳамун вайнероро ки мисол дар суннат гуфтагиа ӯра ҳамин ҷое ки Ака Шабоз суннат мегаам хел ҳам баъди гуфтани ҳамун як фрагменти кӯтоҳи ҳамун порчаи ҳаҷвире ки ҳамин одам нақл кардааст ҳамуро монд дар байни видео просто гузаравад барои авторски права мумкин фикр кунен дроз не ҳам як порчаеро ҷолиб мешавад просто барнома ду репери честни ҳақиқатпараст Дар репери честни ҳақиқатпараст шонемси чаро дубор рост мега хай действительно и масъалаш рост чаро дубор хай барое ки ҳами хел аст репери честни ҳақиқатпараст боз далша хича гӯш мекунем ба ма суханои худманда гӯш мекунам чаро дубор барое ки ма реально дигарош фақат мега ки мо ҳақиқат мехонем наманадидам дар ягон шақат ин фикри шахсии шумо аст мо наметавонем акиоз ма паказу ҳамеша таърифи бад мешан нухай ма реально агар шумо бидонед қайд кунед ахтон бародаро ё ки дакам мерасед ки реально ми ҳақиқата мехона факта мехона ай тарафаш рост мега действительно бале як гапае ки ма чихеле ки дар боло гуфтам феномени шонемси ғайратшай мутаассифона мегӯянд ки ҳақиқат талхай яъне ки агар ки ба дигар тараф чӣ кунем ҳақиқат гуфтанда хеле ҳам масалан ҳар кас гуфта наметавонад репер кад вазифаша ранги раиси маҳалла шабакаи беҳтарин дар интернет кадом канал эсем шарипов се тамошо мекунам сета ҷода баъд хай меҳробро ина маҷбурӣ мегем шурак ҳестам хай тамошош мекунем баъд дар ҳамин ҳама саволош ки дар бораи шабакаҳо дар бораи блогер дар бораи ҳамаш мебиёяд эсем шариф мебурае ба фикри барандаам хаста шид сета мега сета хай эсем шарипов эсем муҳаммад шарипов як секунд бардор алло алло хемеша не аддуши брат респект барои ма фахра чунин одам дар публика чунин қадр кардан аддуши брат аз худатон не ай ман хуб нест реально ҷои дакай хуб нест мемукин хуб нест карҷи якте дигар эсем шарифа тамошо мекунем меҳроба тамошо мекунем тасаввур кунед як честни будани одама ки то кадом андоза мера яъне ки вақти саволш метан ки шабакаи беҳтарин ё ки блогеро номи дига каса мегира мисол номи мара гирифтаги вақти саволш метан аз реперои честнаи ҳаққу худша мега дар вақте ки шабакаи беҳтарин сета шабакаро мегӯянд ки беғарз эсем шарифу бо интихоб ки аз худша мега ай худмане яъне ки бинае ки дар ӯ масъалае ки реперои ҳаққу гуфтан дар номи худша мегира дар ҷае ки шабакаи беҳтарин шабакаи худша шабакаи беҳтарин ҳисоб намекунам мега хай ма худам бовар надорам ки ҳамин хел аст яъне ки чӣ мегӯянд дар ҷавози баъзе одамо вақте ки одам ягон гапи хуба нисбати худаш бигӯяд як одамоеро худписандӣ мегӯянд фаҳмидед як худписандӣ такаббурӣ ки ҳама фақат худша прав гуфтесай фақат худша дар ҳама ҷо рост гуфтесай не бародаро иҷда фарқ дора одам минуси худша дида тонистестай минуси худша мебинад вақте ки одаме ки меброя гап мезана дар ягон соҳа прав будани худша гап мезана ва бо минуси худшам гап мезана вай худписандӣ одама нишон намедиҳад вай честни будани одама нишон медиҳад барои чӣ хотире ки минусшам гуфтест шабакаи худша мегӯям шабакаи худма беҳтарин шабака ҳисоб намекунад прикин дар ҳоле ки дар боло худша репери ҳаққу честнигӯ омад барои чӣ хотире ки действительно аз нигоҳи репери ҳаққу бигирӣ туғрӣ мегирад яъне ки факт дорад дар ҷа мо доказат метавонем ёфта як соҳибкори муваффақ дар тоҷикистон аз нигоҳи худишон як нафар ном гиред соҳибкор яъне бизнесмен бале
дасташ ба ҳама мерасад. Алик ин душанбе. Ака дар ҷаи савол ҳар кас ба худ ҷавоб метавонад ки савол двусмысления меган, яъне ки ҳар каса кӯмак мекардагӣ вообще дар соҳибкорӣ яъне ки вай соҳибкор обязан неста якмаш. Мисол мегирем дута соҳибкорай, якташ бояд фонди хайрия дора, якта дигаш надора. Вай надоштагиш гуноҳгор карда мешавад? Не, вай фонди хайрия доштани ӯ интихоби озоди худшай. Дар ин ҷа бояд ихе савол бутӣ ки як бизнесмени муваффақ ба гуфти ту, так як савол закрита мешавад. Баъд як хайрхоҳи муваффақ, як хайрхоҳи беҳтарин. Баъд мисол ки агар ҳамун соҳибкорре ки пешаи гуфта гузаштему дар саволи дими хайрхоҳ омад, агар ки ҳамон ба ҳамин туғрӣ бигирад, бо ҳамира метавонӣ бигӯӣ ки ҳамин одамеро ки ҳозир мисол муваффақ, соҳибкори муваффақ гуфтем, дар соҳаи хайрам даст дора. мақсади гап ки омехта кардани ҳар ҳамин чиз дар кор нест. Дар худи дар умум соҳибкор гуфтан, яъне ки бизнесмен гуфтан, бизнес и шоу бизнес ҳам ҳатто меган, яъне ки ҳар як одамоеро ки дар борашон ами худи бародароз дар ами интервю гап задаистанд, ҳамино ҳам соҳибкор ҳисобида мешаванд. яъне ки деятелни рафторро дорӣ ки яъне ки репхонӣ, сарояндагӣ, ино худшонам бизнесанд, но шоу бизнес. яъне ки коре ки дар асоси ӯ ту даромад меёрӣ. яъне ки ягон каси ҷа ба хотири просто раҳмат кор намекунад ку. Чӣ дар ютубе, чӣ дар чиҳо, соҳаи санъат ин шуғли дӯстдошта, ин як тарафи таланти ҳар як одамай, но яъне ки нигоҳ кунем бародар, одамо доранд шуғли дӯстдошта ва бо доранд кор. шуғли дӯстдошта и масалан бильярд бозӣ, футбол бозӣ, волейбол бозӣ, шахмат ё ин ки тай дом дашта семичка чокат кардан. Ино шуғлҳои дӯстдоштаанд ки по сути монетизировать намешаванд, яъне ки доход намеёранд. Баъд бо ҳастай кор ки вай доход меёрад барои зиндагӣ пеш бурдане. Ва одамое ки шуғли дӯстдоштаашон қати вақт сарф мекунанд ва ё доход намеёранд ва кор мераванд, доход меёранд, лекин ҳамун кор намефурашон. Тесар ай кор буре мегав бирем шуғли дӯстдошта моқаи занишем меёрем ки сони бозӣ кунем ки ягон кори дига. Агар ки ту бихоҳӣ ки тамоми ҳаёта кор накунӣ ва зиндагита пеш барӣ, ана ҳамин шуғлҳои дӯстдоштата монетизировать кун. яъне коре кун ки шуғли дӯстдоштат ба ту даромад биёрад. Тамом. Ты получается ки ай кор уже погиза баромадӣ, ҳама вақт аз шуғли дӯстдоштатӣ, но кор ки тура доход медод, дохода аллакай шуғли дӯстдоштат мета. ҳамин дар доираи санъат дохил мешавад. Дар доираи санъат яъне ки любой санъаткор якум оғоз мекуна кори худша, деятельности худша ба хотири дӯст доштан. Сарояндай, реперай, ҳаҷвинигорай, блогерай, ну блогер, иҷа фақат блогер, яъне ки каналро ма дар назар надорам. Мисол дар иҷа Момаҷону, Рамзияу, Лангулиу ино шуғли дӯстдошта надоранд. Инора мақсади каналшон кушодан ҳадафи изначални дошт. хай ки ин барномаро ҷазир накунем, дар ин бора гап намезанем. Дигар тарафаш мисол худма мисол меёрам, ина ма вақте ки ма канала кушодагиям, 2017 ма канала кушодам, дар 2019 ма монетизатсия ҳамро гирён кардагием ҳамин канала. 2019 2 сол ма ягон чи надоштак, монетизатсия гирён набуд. Ва рекламае ки ҳоло мо мекунем дар Palintel, ҳамира ҳам бародарое ки мо қатишон будем ҳамун вақт мо шиносидаг будем ва имрӯз ҳам то ҳоло қати мо ҳастанд. Некаш зани рӯз гирифтам соз озик хона мошин как даҷа будем гаштем стройка гуфта Шукруллои Қудрат. ма я рафиқ доштам некрӯз мешиноси ҳамура. Мирзоёр Гаюров. Сега я 2 ҳафта пеш як ҷурои расима ҳамура да нашрои клубҳои дамбоя рӯзала дар ҳамин центр хатия дихта. ҳамин бародаро Оламӣ саломат боши брат, и аз ширкати шифофармой ки бародар ҳастай. аз Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу аз пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам ривоят аст ки фармуданд. ҳамино мо байни ҳамдигари машварат мекардем, канало доштем, баъд Шукрулло буд ба фикрам. якум ҳамин гапира ки чӣ ба ман реклама надорам, ҳамин Шукрулло гуфтагия то ҳоло ба ёди ман ҳастай. Мо гуфтам чӣ ба чӣ кора. Баъд ҳамо мара тавсия додан як границаро пайваст кардан. Дар ҳамонҷо ма якум рекламае ки кардагӣ будам 500 рубл буд як реклама. Баъд ҳамонҷа мо оғоз кардем, яъне ки гуфтанд ки хай меҳнат мекунӣ, монтажҳои хуб дорӣ, чӣ ба ки намемонӣ. Баъд сар кардем мондана. Мақсади ман аз ин гап дар чи? Дар оне ки вақте ки мо ҳамин корро сар кардем, ҳадафи якуми мо ба хотири доход овардан аз ин набуд. Просто ҳамин маҳорати гап занира ма доштум, баромад кардана ма доштум. Вақте ки нигоҳ мекардам
баро ҳастанд каналое ки на монтаж дора, на тарзи суҳбат кардан дора, на тарзи съёмка качества, ҳичи надора. Аммо ҳамин корро метонистам, айёдаш мебаромадам. Ман просто хона да видеоим хонагиро монтаж мекардам, да диск мегзарондам, тамошо мекардем да телевизор. Яъне ки ҳамин чиз дар дуруни ма буд. ҳамин чиз имрӯз ба як дараҷае омада расид ки дама да худ метиҳад. Яъне ки шуғли дӯстдоштаи ма имрӯз мубаддал гашт ба кори ма. Чӣ ҷои бадӣ дора? Ягон ҷои бадӣ надора. Аз ҳамин хотир гап дар бораи соҳибкорӣ рафтак, мо хеле ин тараф омадем. Як хеле фикр мекунам ки суханои ма бо бисёр одамода мотиватсия мумкин шава аз ин тарафаш. Ҳамира ба назар бигирен, яъне ки дар ҳаёт бихоҳем ки ягон вақт кор накунем, шуғли дӯстдоштатона битонем маинтизировать карда. Тамом, маинтизировать гуфтан яъне чиро дар назар? Маинтизировать яъне ки шуғли дӯстдоштат коре кунад ки ба даромад биёра. Тамом. Актёри муваффақ дар Тоҷикистон. Актёри муваффақ дар Тоҷикистон наву кияку актриса намеша? Мешавад актёр. Ман келини шумо мегаку, анам слишком зур боз мекунам. Сабрин. Сабрин айно. Арӯз замонавӣ? Хо. Бале. Беҳтарин филми тоҷикӣ. Хусури ман. Бисёриҳо ҳаминро ном гирифтанд. Натури зур караган. Се репери беҳтарине ки мазмунан анамон репҳояшон ба шумо маъқул аст. КМО, Элон, Кома HP. Шумо гӯш мекунед? Бале. Ташаккур. Ин буд бахши сеюми мо мотиватсия. ва дар барнома ҳамҷо бо Шон МС хайрхиш кардесият, мо ҳам бо Шон МС-ю бо баранда бо тамошобинам хайрхиш мекунем ва дар охир ма суханои худ ма якчанд сухан дар бораи Шон МС чӣ гуфтан метавонам. Шон МС шахсе ҳастае ки действительно айни замон дар рафти ҳамин барнома ҳам гап задан худчон дар бораи маъшур будан набудан ё ин ки ягон репери дигаре ки айни замон аз ин маъшуртара гап задан, яъне ки тахтачиха ҳисоб мекард касе вақте як аз айти мегзара. бародарча фаромӯш накунем ки ҳар як одам дар соҳаи худаш легенда мешава ва ӯ ҷои легенда будани ӯ гум намешава. ва ҳамухе места. Мисол мегирем дар айни замон, дар замони ҳамирӯзаи мо ҳама тамошо дора. Мисол Ҳабиб Нурмагомедов ва Конор Макгрегор дигара. Майк Тайсон ҳам дора ягон барнома, ягон чизои дига дора. Лекин ҳамун барномаи Майк Тайсон имрӯз просмотр намегиранд чем барномаҳое ки дар вақте ки ауҷи Конор Макгрегору Ҳабиб Нурмагомедов буд. Правильно? Но и нишон метаҳад онира ки Ҳабиб Нурмагомедов ай Майк Тайсонда яъне ки гузашт. Не. Барои чӣ? Барои хотире ки вай ӯ одам легенда монд уже. Всё. Но замон пеш рафтестай. Дига поколениё иваз шидестиянд. Бу дига поколение мебурояд ки дар ҳам поколенияи худаш одамои нав таваллуд шидестиянд, одамои кӯҳна мурдаистиянд, бачаҳо. Обновлени ҳаётай. Ҳеҷ вақт фикр накунед ки як одам дар як замон легенда буд, баъдан дигар замон мешава ва як кас дига бо пайдо мешава ки аз ӯ маъшуртар, аз ӯ дигар бинанда зиёдтар доштан, ин маъноиро дорад ки ӯ легендаи пешинара меҷиқа. Намеҷиқа. Майк Тайсон Муҳаммад Алира ҷиқид? Не. Муҳаммад Али дар вақти худаш легенда буд. Майк Тайсон дар вақти худаш, Ҳабиб дар вақти худаш, Конор дар вақти худаш. Бале бародаро дар ҷа мисол пайдо мешава одамое ки мегӯяд реп, дар бораи реп шумо обсуждат кардесен, як каса легенда, як каса ҷачи дигар, реп худаш дар мусиқия масъала дар ислом ҷоиз нестай. Бале бародаро мо иша қабул дорем. Ягон вақт ма ҳарома ҳалол намегум, ранги садои шайтон, лекин аз ин ҷиҳат агар мо гап занем, гап занда ҳақ дорем ку, обсуждат карданда ҳақ дорем ку. Агар аз ҷиҳат гап занем, Шон МС ҷои худша вай мондагие, вай ҷои Шон МС чӣ хел бугум шуморо? Вай намеҷунбала, кокам намешава. Вай ягон одаме ки ҳатто агар одами пайдо шава ки ман ин гапа мегум, намедонам ин гап ба гӯши ки мераса намереса. Агар одаме пайдо шава ки мисол 5-10 сол пас погиза ай ҳаматарафа Шон МС-ра ҷиқида бутона, гузашта бутона, ҳамон одам набояд ки Шон МС-ра визов бута. Ҳамон одам набояд ки Шон МС-ра визов бута. мефаҳмед? Нигоҳ ки бо гуфтесам. Агар 15 сол пас одами пайдо шава ки погиза ай ҳама параметр Шон МС-ра мегзара аз ҳама ҷиҳат, ҳама одам набояд Шон МС-да визов бута. ҳама одам набояд рақобат кунад ки Шон МС. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки ҳар як кор аз як чизи дигар вобастагӣ дорад. Яъне ки худи Шон МС сабаб шудагие ки чандин блогерои дига имрӯз, чандин реперои дига имрӯз реперанд. Яъне ки одам шахси шудагие ки чандин
одами дигара илҳом додагия. Бале ҳо мегем ки яне ки ҳозир бо аз тарафи дин гап занем агар ҳо бародароиш ҳама медонам ки ҳо дуруст нестай, ҳаромай, қабул нестай. Яне ки шахси бояд мешид ки чанд одами дигара мисол ба ягон кори динӣ мисол роҳбаладӣ мекард. Ҳо ишац қабул дорем. Но аз ҷиҳати реп гуфтесам ки бо гап мезанем барои мон ин гап ма то охира гап занам. Агар хеб бигирем Шон МС шахси шидагие ки чандин шахси дига аз хотири ҳами одам аз хотири илҳом гирифтани ҳами одам блогер репер шидагиян ва любой таҷҳизот ма чӣ ба таҷҳизот гуфтестам ҳозир ма мисол меорам ба мефаҳмем. Любой таҷҳизот як ябора набуд яне ки телефона имрӯз мо нигоҳ мекунем ки қадар смартфоное ки мақсад ҳама тарафа аз ҳама чӣ дорои ҳама чӣ ҳастан ин қадар технология зур доранд. Ҳами телефонҳои имрӯзаи мо ҳеҷ вақт хеле шида наметонистанд агар ки дар солҳои пешинаву телефонҳое ки рация буданд ин қадар сим доштанд ку кнопочни уо агар намебуданд ино пайдо намешиданд. Яъне чӣ хел? Вале агар машина времени боша ки гузашта бурай ҳамун телефона нобуд кунӣ ин пайдо намешавад. Ҳамаро ҷазир мекунӣ сепочкара. Барои чӣ? Барои он хотире ки ҳар як чиз қадам ба қадам беҳтарин шидан мегирад. Ин телефони кнопочние ки қадар сим дошт дидан ҳамира даработат кардан. Як чиз дига дар телефони нав модели нав ворид кардан ки аз ин зуртара. Як чиз дига аз ин зуртара, аз ин зуртара. Ҳамин тариқ ин телефони последни дар ҳоли телефони дигари ханда наметавонад. Барои чӣ хотир ки аз ҳами дида ҳамира копия карда як чиз изофа кардагия. Аз ҳамин хотир агар ки 5-10 сол паси дига ягон одами бирояд ки аз Шон МС да аз ҳама тарафа зуртар боша ин маънои ӯро надорад ки вай зура. Ин маънои ӯро дорад ки аз Шон МС ҳама чизоша копия карда гирифтагия ва бо як чиз дига худаш изофа кардагия ки ҳамин зуртар шавад чем ӯ рақобат мешавад. Но ин рақобати нечестни мешавад. ин одамо мемонанд хеле. Яъне ки дар он вақте ки мо дар бораи мақсад фикр намекардем ки як рӯзе мешавад ки Шон МС мебарояд номи моро дар интернет мегира ки ягона блогери тоҷикай гуфта Исем Шарипов. Ҳамира мо тасаввур карда ман наметонистам ки ҳамин рӯз мешавад. Мисол мегаштем ҳами гирда атрофи худмон мешнохтагмон ҳамсояву ҳамсинфу хештабор мешнохтагмон тамом. И одама уже звезда буд дар он вақт. И одам аллакай звезда буд ки залда талпа мешид барои одам. Ва ҳамин чиз мемонад. Мисол агар имрӯз Абдурозиқ баромад ки миллион просмотр дошта боша ин маънои надорад ки Абдурозиқ мисол шонаҷиқид. Абдурозиқ дар вақти худчай соҳаи худчай замони худчай ҷиқидан рақобат ин чиз намешавад. Вақте ки одам титули легендара дар ҳамун кори худаш гирифт ва титул уже всё место тамом. Так что ма дар нигоҳи мо Тоҷикистонда дорем. Майра намегум ки надорем. Мо дорем реперои соз, реперои хуб ки дар соҳаи худшонда соз кор мекунанд, метонанд, муваффақ ҳам шидагиянд, зиндагишона пеш мебаранд, кори худшона яъне ки шуғли дӯстдоштаашона чихеле ки дар аввал гуфтем аллакай тавонистанд монетизировать кунанд, яъне ки дар о доход меорад. Молодец, респект. Но то ки узура ё ки Шон МС гуфтан ҳамин гап хатое. Барои ки замон вақт рол мебозад бародаро. Так что ин одам метавонем бигем ки всё ҷои худш аллакай ишғол шидагия ва ҷош ҳамун хеле мустаҳкамае ки дига ӯро ҷо монда намешавад. Одам мондагия историяда худша мондагия тамом. Фикр ҳам дар комментария бинависем бародаро. Лайк мондана фаромӯш накунед. Чӣ ба хотири ма бошад, чӣ ба хотири Акай Шаҳбоз бошад, ё ки чӣ ба хотири Хитом бошад, фарқ надорад. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Макашида сар метам у гарадар метам до руи сиёҳу дарди сар метам у бе видео паникара тоқа коверадит ақли мара гум назад хоҳарак мақли тури қатитон паланга меҷушида наҳанга